Дар оғози ҳафтаи нав ман, Шаҳло Гулхоҷа, шуморо аз студияи марказии Радиои Озодӣ дар Прага ҳамроҳӣ дорам. Рӯз ба хайр. Дар барномаи 20 октябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Бозгашти муҳоҷирони тоҷик бо хатсайри мустақим. Аввалин автобус аз Иркутск ба Душанбе расид. Мусофирон мегӯянд, 4 рӯз дар роҳ буданд, аммо зиёд хаста нашуданд. Нархи чиптаи самолёт ҳозир 27 ҳазори русӣ аст. Тарихи ин автобус мо бо 7500 рубли русӣ ба инҷо сафар кардем. Беҳад арзон, нағз, ягон камбудӣ нест. На барқу, на ҳезум ва ё сардӣ дар мекӯбад. Сокинони деҳоте дар водии Вахш аз сармои имсола нигаронанд ва мегӯянд, барои зимистон омода нестанд. Ҳастай фикр, бефикр мешава одамизод. Ҳастай фикр, зимистон чӣ хел мезгаранд, мисол, бекорӣ. Ва Ғулғула, шаҳре ки бостоншиносони афғону Фаронса ба ҷустуҷӯи он пардохтанд. Бозёфто баёнгари онанд, ки ин шаҳр замоне шукуфон будааст. Ҳадафи мо маълум кардани он аст, ки дар ин ҷо киҳо, кай ва чӣ гуна зиндагӣ мекарданд. Аммо шурӯъ мекунем аз он, ки чанде аз лидерони ғайрирасмӣ дар вилояти мухтори Бадахшон, аз ҷумла Толиб Аёнбеков, аз иттиҳоми эълоншуда нисбат ба онҳо нигаронӣ карданд. Ҳафтаи гузашта мақомоти интизомӣ панҷ сокини шаҳри Хоруғ ва ноҳияи Шуғнонро саркардаҳои гурӯҳҳои ҷиноятӣ ном бурданд. Ин панҷ нафар рӯзи душанбе ба додситонии вилояти Бадахшон рафта, аз мақомот пурсиданд, ки ин иттиҳом бар чӣ асос ёфтааст. Толиб Аёнбеков мегӯяд, Маҳмадбоқир Маҳмадбоқиров, Ёдгор Маҳмадасламов, Хурсанд Мазоров, Мунаввар Шамбиев айни ҳол дар додситонӣ қарор доранд ва баъди берун омадан доир ба натиҷаи мулоқоти худ суҳбат хоҳанд кард. Аёнбеков танҳо гуфт, ӯву дигар ҳамроҳонаш худро бегуноҳ меҳисобанд ва иттиҳоми мақомотро бепоя медонанд. Нахустин автобуси ширкати Asian Express, ки расо ним моҳ қабл мустақиман аз пойтахти Тоҷикистон ба Русия сафар карда буд, ба Душанбе баргашт. Даҳо муҳоҷире, ки мусофири ин автобус буданд, аз ин сафари тӯлонӣ зоҳиран қаноатманданд. Онҳо шароити нақлиёти мусофирбарро беҳтар аз автобусҳое медонанд, ки қаблан онҳоро дар нимароҳ мегузоштанд ва ё сари вақт ба манзил намерасонданд. Барои Юсуфӣ дирӯз ба пешвози муҳоҷирон рафта буд ва ин гузоришро фиристод. Гурӯҳи 47 нафарии муҳоҷирини кории тоҷик бори аввал мустақим аз Русия бо автобусҳои ширкати Asian Express ба Тоҷикистон баргаштанд. Рӯзи якшанбеи 21 октябр мусофирони муҳоҷирро дар автовокзали Душанбе наздикону дӯстон истиқбол карданд. Нархи чиптаи самолёт ҳозир 27 ҳазори русӣ аст. Тарихи ин автобус мо бо 7500 рубли русӣ ба инҷо сафар кардем. Беҳад арзон, нағз, ягон камбудӣ нест. Мусофирон роҳи 5200 километрӣ аз шаҳри Иркутск то Душанберо дар 4 шабонарӯз пушти сар карданд. Онҳо мегӯянд, ҳарчанд роҳ тӯлонӣ буд, аммо бинобар шароити хуби автобус чандон азият накашиданд ва зиёд хаста ҳам нашуданд. Аиса рафтем, хай, Хуҷанд рафта будем. Ай Хуҷанд бо автобусои майдачакати бо бурдан граница и Узбекистон. А Узбекистон бо уҷада бо матизчаҳо буда, бо Қазоқистон бурдан. Ай Қазоқистон ба автобуса бор кардан. Ҳамон хел ба 6-7 рӯз рафтем, расидем то Красноярска. Ҳозир ҳамун Красноярск муддати 3 шабонарӯз омадем. Қаблан ширкати Asian Express иҷозаи хориҷ шудан аз марзи Тоҷикистонро надошт ва мусофиронеро, ки ба шаҳрҳои Русия сафар мекарданд, бо автобусҳои худ танҳо то марзи Узбакистон мерасонд. Қаблан мусофирон шикоят мекарданд, ки баъдан дардисару азияташон берун аз марзи Тоҷикистон то расидан ба нуқтаи ниҳоӣ дар шаҳрҳои Русия шурӯъ мешуд. Аз шароити баъди автобусҳои кӯҳна шиква доштанд, ки дар ҳавои зимистон сарду дар тобистон мисли гармоба буд ва баъзан вақт чанд рӯзро барои таъмири автобус дар роҳ мегузаронданд. Аз Қазоқистон ба дигар ҷоҳо, ба Бишкек, аз Бишкек ба дигар Красноярски, аз унҷа бо поезд рафтем. Азоб, камтар азоб буд. Ҳозир ҳазор марта шукр, ки автобус прямой ҳаминҷа меояд. Сафари нахустини мустақими автобусҳои ширкати Asian Express аз Душанбе ба шаҳрҳои Москав ва Иркутски Русия 8 октябри соли ҷорӣ шурӯъ шуд. Масъулони ширкат мегӯянд, ҳарчанд сафарҳо дар ҳоли ҳозир чандон судовар нест, аммо барои ба таври мунтазам ва ба мақоми хатсайри расмӣ шинохтани сафарҳои мустақим ба Русия ин хатсайрҳоро боз кардаанд. Аз ин тараф мо ҳамагӣ 17 вай нафар мусофир доштем. Ана аз он тараф омадан 47-та. Дар як хел границаҳо вақти мо беҳад зиёд гирифтанд. Будан сабабош будан, албатта, ин ҷои гуфтанашам нест. Ин сабабҳо уже оҳиста оҳиста худаш аввалин маротибе ки буд, барои ҳавай камтар вақти моро гирифтанд. Ҳамасола ҳудуди 1 миллион муҳоҷири кории тоҷик аз Тоҷикистон ба Русия сафар мекунад. Қисмати аъзами онҳо бо қатора ва ҳавопаймо сафар мекунанд, аммо ҳар сол дар баҳору тирамоҳ, авҷи сафар ва бозгашт, қимати билети ҳавопаймо гарон мешавад. Барои муҳоҷирони кории тоҷик, ки бо сад азият дар ғарибӣ пул дар меёбанд, қимати роҳкирои сафар ба Русия хеле муҳим аст. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Ширкати барқи Тоҷик маҳдудияти интиқоли нерӯи барқро дар баъзе аз минтақаҳои кишвар эътироф кард. Сокинони бархе аз шаҳру ноҳияҳои кишвар беш аз як моҳ боз шикоят доранд, ки дар як шабонарӯз танҳо аз 5 то 10 соат нерӯи барқ мегиранд. Масъулони ширкати барқи Тоҷик имрӯз гуфтанд, дар системаи энергетикӣ охирин корҳои таъмирӣ, профилактикии дастгоҳҳои азим идома доранд. Аз ин хотир дар баъзе минтақаҳои Тоҷикистон интиқоли барқ зина ба зина қатъ мегардад. Ба қавли ин ниҳод, чунин тадбир муваққатӣ аст ва барои хубтар бо барқ таъмин намудани муштариён дар давраи зимистон роҳандозӣ шудааст. Дар идомаи ҳамин мавзӯъ аз нигаронии сокинони як деҳае барои шумо қисса мекунем, ки сардии ғайриинтизори имсола ба мушкилоти бешумори онҳо дарди сари бештарро зам кардааст. Онҳо мегӯянд, ба зимистон ҳанӯз омода нестанд ва намедонанд, онро чӣ гуна сипарӣ хоҳанд кард. Агар дар солҳои қаблӣ кулбаҳои торику бидуни барқашонро бо ҳезум равшану гарм мекарданд, ҳоло ин имкониятро низ аз онҳо гирифтаанд. Рустами Ҷонӣ мавзӯъро идома медиҳад. Деҳаи Оқмазор дар водии Вахш ҷойгир аст. Ин ҷо дар қиёс ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон иқлими гарм дошт, аммо имсол якбора сард шуд. Сафармоҳро ин тағйироти ногаҳонии обу ҳаво нигарон кардааст. Аз саҳар то бегоҳ барқ надоранд, чунки дар Тоҷикистон имсол барвақттар барқро маҳдуд карданд. Ин хонаводаи миёнаҳол нӯҳ нафаранд ва бештари онҳо хурдсоланд. Як печка дар як хона шинондагӣ, ҳама ҳамин нӯҳ нафари мо ҳамамон ҳамин алов мекунем, хоксари ҳам лахчаамро мебурем, гидамда мешинем. Чӣ мекунем? Дар ин ҷоҳо пайдо кардани васоили гармдиҳӣ корест душвор. Пуле ки писарони Сафармоҳ аз даҳмардагӣ меёбанд, ба рӯзгор намерасад, чӣ расад ба харидани ангишт. То ин вақт тапаке ки аз чорво мегирифтанд, мушкилашонро осон мекард. Ҳамаро фурӯхтем, говмола дастаи беалафери ҳама мурд. Гармии хона дар фасли зимистон аз Талабшои 16сола вобаста аст. Ӯ ҳар рӯз аз чандин километр дурӣ бо хар ҳезум хазина мекард. Мерем, мо ҳезума меорем, кам да дамукаҳо. Талабшо ягона кӯмакрасон барои модари танҳову як ҳамширааш аст. Ӯ таҳсилашро аз синфи нӯҳ қатъ кард, то кори рӯзғорро кунад. Ҳезумро кам овардем, ки намерасонад. Ин зимистони мо ба чӣ мегузарад? Хунукӣ. Ҳам Талабшо ва ҳам модараш ба ин фикр уфтодаанд, ки бо ин ҳезуми кам зимистони сардро чӣ гуна паси сар хоҳанд кард. Ҳастай фикр, бефикр мешавад одамизод. Ҳастай фикр, зимистон чӣ хел мезгарам, мисол, бекорӣ. Сокинони нодори Оқмазор ниҳолҳои хушки ҷангалро барои ҳезум ҷамъ мекунанд, аммо акнун ҷангалҳо соҳиб пайдо кардаанд. Заминро харидагиам. Мада мерем, хаем, ба ҷанг ҷанҷол мерем, ҳезум мегирем, меорем. Мен алотон кунам, як гаршен дар ин дури хона. Рада меқапанд, меган штрафш вазина итаотами. Мизони андӯҳи сокинони ин деҳро аз абрҳои осмон пай мебаред. Ҳар қадар абрҳо сиёҳу зич шаванд, ҳамон қадар бар ғами сокинон меафзояд, чунки дар пешорӯи зимистони сард, дар ин бебарқиву беобиву беҳезумӣ фақат ба саховати осмон умед мемонад. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Форуми ҷаҳонии иқтисодӣ дар гузориши нави худ, ки рӯзи 19 октябр ба нашр расонд, 140 кишвари дунёро аз нигоҳи густариши ришвахорӣ радабандӣ кардааст. Дар гузориш созмон ба ҳар кишвар аз 0 то 100 хол додааст. Тоҷикистон дар ин рада 21 хол гирифта, дар шафати Конго ва Камбоҷа қарор гирифтааст. Ҳамкорам Абдулло Ашуров ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия аст ва тафсилотро аз ӯ мепурсем. Абдулло, салом. Нахуст бигӯ, ки 21 холи Тоҷикистон дар ин рейтинг чӣ маъно дорад? Яъне мизони фасод дар қиёс бо дигар кишварҳо баланд аст? Салом, Шаҳло. Форуми ҷаҳонии иқтисодӣ, тавре худат ҳам ишора кардӣ, сатҳи ришватхориро дар 140 кишвари ҷаҳон баҳо додааст. Кишваре ки 100 хол дорад, аз фасод орӣ аст. Кишварҳое ки сифр доранд ва ё рақами ба он наздик, сахт фасодзада ҳастанд. Тоҷикистон 21 хол гирифт ва аз рӯи мизони фасод поёнтар аз Зимбабве дар канори кишвари африқоии Конго аст. Аз нигоҳи ришватхорӣ каме бештар аз 10 кишвар аз Тоҷикистон қафо меистанд. Бинобар арзёбии ин созмон, танҳо кишварҳое мисли Сомалӣ ва Афғонистон мизони бештар аз фасодро дар Тоҷикистон доранд. Аммо, Абдулло, ин созмон аз рӯи кадом нишондиҳандаҳо сатҳи ришвахориро дар Тоҷикистон муайян кардааст ва то куҷо он мунсифона аст? Шаҳло, Форуми ҷаҳонии иқтисодӣ бо такя ба усулҳои созмони Transparency International ё Шаффофияти байналмилал, созмоне ки ришватхориро дар кишварҳои ҷаҳон чен мекунад, сатҳи онро муайян кардааст. Аслан ин радабандӣ бар асоси назарпурсии сокинони Тоҷикистон таҳия мешавад. Аммо бархе аз коршиносон дар Тоҷикистон мегӯянд, меъёрҳои ин созмонҳо мунсифона нест ва урфу одат ва фарҳанги миллии тоҷиконро ба инобат намегирад. Барои мисол, Али Акбар Абдуллоев, мудири Маркази ҷумҳуриявии тарғиби маърифати зидди коррупсионӣ, мегӯяд, масъулони Transparency International пешниҳодҳоеро ба мисли «биёед як пиёла чой нӯшем» ё ишораи «мо дар хидмат ҳастемро» коррупсия эътироф мекунанд. Ба таъкиди Али Акбар Абдуллоев, бинобар урфу одат ва фарҳанги тоҷикӣ, мансабдорон гоҳе аз рӯи эҳтиром кори ин ё он нафарро ҳал мекунанд, ки хилофи қонун нест. Аммо масъулони созмони Transparency International инро ҳам чун нишонае аз тамаъҷӯӣ ва ё коррупсия эътироф мекунанд. Ба гуфтаи ин ҳамсӯҳбати мо, масъулони Transparency International аз Тоҷикистон талаб карданд, ки пешниҳоди як пиёла чойро шакле аз зуҳуроти коррупсия эътироф кунанд. Аммо Абдуллоев мегӯяд, Тоҷикистон ба ҳеҷ ваҷҳ ба ин намеравад, чун агар ин қабил муроотҳои оддӣ ва рӯзмарра ҷиноят эътироф шавад, аксарияти мардум паси панҷара хоҳанд рафт. Фаҳмо, Абдулло, ва сипос барои дар хидмати мо будан. Аммо ман, бинандаи азиз, танҳо ҳаминро ёдовар мешавам, ки тибқи гуфтаи мақомоти Оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон, имсол сегонаи ниҳодҳои фасодзада дар кишвар аз бахшҳои тандурустӣ, идораи замин ва маориф иборат аст. Тақсимбандие ки доимо баҳсҳоро ба дунбол дорад ва мунтақидон мегӯянд, Оҷонсии зидди коррупсия фасодро бештар дар байни муаллиму табибон меҷӯяд. Ва гурӯҳи муштараки бостоншиносони афғон ва Фаронса дар садади пайдо кардани шаҳре ҳастанд, ки ба бовари онҳо Ғулғула ном дошт ва дар вилояти қадимаи Бомиён ҷойгир будааст. Онҳо умедворанд, далелҳоеро пайдо мекунанд, ки шаҳри Ғулғула замон як маркази тиҷоратӣ дар қаламрави Осиёи Марказӣ будааст. Шодмони Ятим бо ҷузъиёти бештар. Гурӯҳи бостоншиносон 3 сол боз дар Бомиён аломатҳои мавҷудияти шаҳри Ғулғуларо меҷӯянд, ки замоне зери сояи буддоиҳои вайроншуда қарор доштааст. Ҳадафи мо маълум кардани он аст, ки дар ин ҷо киҳо, кай ва чӣ гуна зиндагӣ мекарданд. Ҳафриётро Жулио Бендезу Сарменто, бостоншиноси шинохта, бо гурӯҳаш раҳбарӣ мекунад. Пули онро ҳукумати Итолиё медиҳад ва ЮНЕСКО тарҳро назорат мекунад. Ба қавли Сармент, бозёфтҳои аввалия аломати он аст, ки Ғулғула як замон маркази тиҷоратӣ дар минтақа будааст. Мо медонем, мардум аз ҳама ҷо ба ин ҷо меоянд, аз Балху Осиёи Марказиву Ҷанубӣ, Ҳинду Чин. Ин ҷо як маркази калоне буд, чун роҳи асосие буд, аз шимол ба ҷануб мерафт. Бозёфтҳои иловагӣ баёнгари он будааст, ки Ғулғула аз асри шаш то асри 12-13 шаҳри шукуфоне буд. Албатта, таърихи исломияшро медонем. Шояд қадимтар аз замони Кушониён ва ё Сосониён будааст. Мо ҳафриётро дар ҳамин самт мебарем. Ба гурӯҳи фаронсавӣ панҷ бостоншиноси афғон аз Вазорати фарҳанг ва 20 донишҷӯ кӯмак мерасонанд. و بعد از اینکه پلان حفریاتی ما در این ساعت ختم شد، ما پلان های ساختمانی دوباره بازسازی ساعت باستانی خود داریم و امی نقطه میرسانه که ما شما زوایای تاریک تاریخ خود روز به روز روشنتر میسازیم. Ва, бинандаи азиз, барои имрӯз барномаи хабарро хулоса мекунем. Агар мехоҳед хабару гузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем ба вебсайти мо cw.ozodi.org биред. Фардо ман шуморо бо хабарҳои тоза мунтазир мешавам. То фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо. Radio.